дар вилояти Суғд 8096 корхонаҳо андоз насупориданд ва дар назди ин мақомот қарздор мебошанд. Ин маълумот расмӣ буда ба рӯйхати андозсупорандагони қарздор ворид шудааст. Сардори риёсати андоз дар вилояти Суғд Абдуқайюм Воҳидов зимни нишасти хабарӣ ба кормандони воситаҳои ахбори omma дар ин бора маълумот пешниҳод намуд. Вай таъкид кард ки қарздорони калон ин идораҳои хоҷагии оби шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд маҳсуб мешавад ки онҳо саривақт аз ӯҳдаи пардохти андоз намебароянд. бо мақсади дарёфти роҳҳои ҳалли масъулаҳои марбут ба коҳиш додани бақияи қарзи андозҳо ва воридоти маблағҳо ба буҷети давлатӣ давоми 6 моҳи аввали соли ҷорӣ як қатор чораҳои маҷбуран ситондани қарзи андозҳо андешида шуданд. бақияи қарзи андозҳо дар вилоят ба санаи 1 июли соли равон маблағи умумии 84,7 миллион сомониро ташкил дода нисбат ба аввали сол 3,9 миллион сомонӣ кам гардидааст. роҳбарияти риёсати андоз дар вилояти Суғд изҳори нигаронӣ дорад ки бархе аз роҳбарони корхонаҳо бидуни татбиқи чораҳои маҷбуран ситонидани маблағи андоз қарзро бар намегардонанд. Кормандони ниҳод маҷбур мешаванд ки қарзро тариқи қонунӣ маҷбуран ба даст оваранд. Масалан, корхонаи воҳиди давлатии коммуналии хизматрасонии нақлиёти санитарии шаҳри Хуҷанд то ба имрӯз беш аз 17 миллион сомонӣ қарзи андоз дорад ки ҳанӯз ӯҳдадориҳои андозиро иҷро накардааст. То имрӯз 12768 огоҳинома ба унвони қарздорон, маблағи он 84,6 миллион сомонӣ ирсол карда шудааст ки аз ин ҳисоб 44,9 миллион сомонӣ маблағ ба буҷет рӯёнда шудааст. мутаассифона нисбати ҳамин корхонаҳо то маҷбуран ситондани татбиқ накунем андоза саривақт пардохт наметавонад. корхонаи КВД коммуналии хизматрасонии нақлиёти санитарии шаҳри Хуҷанд то ба имрӯза 17 миллион 979 ҳазор қарзи андоз дорад. хоҷагии манзилии коммуналии шаҳри Исфара 12 миллион 430. идораи давлати беҳдошти замин ва обёрии ноҳияи Бохҷон 6 миллион 308. об таъминкунӣ ва канализатсияи шаҳри Исфара 4 миллион 461. корхонаи фаръии об таъминкунӣ ва канализатсияи шаҳру ноҳияҳои минтақаи вилояти Суғд 3 миллион 335. муассисаи давлати канали Хоҷабазаргон 2 миллион 947. ё ҷаҳати самораи кушодаи Тоҷиктрансгаз дар 2 миллион 796. КВД коммуналии Хуҷанд обканали шаҳри Хуҷанд 2 миллион 751. ҷДМ Тоҷикнафт 2 миллион 543. хоҷагии оби ноҳияи Ҷаборасулух 2 миллион 378. идораи давлати беҳдошти замин ба обёрии ноҳияи Сифтамин 2 миллион 50. дар нимсолаи аввали соли 2022 2047 адад андозсупоранда яъне корхонаҳо шумораи рӯйхати кормандонашонро кам пешниҳод карданд. ин ҳуқуқвайронкуниҳоро кормандони риёсат ҳангоми гузарондани санҷишҳо ва корҳои фаҳмондадиҳӣ муайян сохтанд. баҳри пешгирӣ намудани ҳолатҳои қонуншиканиҳои андоз ва таъсиррасонӣ ба интизоми риояи талаботҳои қонунгузории андоз дар ин давра 3562 субъекти хоҷагидор ба ҷавобгарии маъмурӣ кашида шудааст. аз ҳисоби ҷаримаҳо бошад беш аз 13 миллион сомонӣ ба буҷети давлат маблағ ворид шудааст. дар давраи ҳисоботӣ бинобар сабаби аз ҷониби андозкунандагон саривақт таъмин накардани ӯҳдадориҳои андозӣ 2398 адад қарорҳои маҷбуран ситондани қарзи андозҳо ба маблағи умумии 62,9 миллион сомонӣ қабул ва мавриди иҷроиш қарор дода шуданд. аз ҳисоби қарорҳои маҷбуран ситондани қарзи андозҳо дар ин давра 47 миллион сомонӣ ворид шуда иҷроиши 1676 адад қарор ба маблағи 35,2 миллион сомонӣ пурра таъмин гардид. баҳри пешгирӣ намудани ҳолатҳои қонуншиканиҳои андоз ва таъсиррасонӣ ба интизоми риояи талаботҳои қонунгузории андоз мақомоти андози вилоят дар асоси муқаррароти кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ амал намуда дар ин давра аз
جانبی مقامات اندازه ولایت 3562 سوبیت‌های خواجگیدار به جوابگری ماموری کشیده به آنها به صفت جزا 15.4 میلیون سومانی جریمه ماموری تطبیق کرده شد. حساب جریمه‌های تعیین شده با بودجه دولتی 13.9 میلیون سومانی وارد کرده شد که با 89.7% برابر می‌باشد. давоми нимсолаи аввали соли 2022 се нафар корманди раёсати андоз дар вилоят даст ба ҷинояти коррупсионӣ заданд. Ин гурӯҳ кормандони шӯъбаву бахшҳои ин ниҳод дар шаҳру ноҳияҳои Хуҷанд, Истарафшанд ва Панҷакен мебошанд. Онҳо бинобар даст задан ба ришваситонӣ гунаҳкор дониста шуданд. ҳолати даст ба ҷинояти коррупсионӣ задани кормандони мақомоти андоз дар муқоиса бо ҳамин давраи соли гузашта зиёд ба қайд гирифта шудааст. طبق معلومات آماری در شماره اولی سال جاری از طرف کارمندان مقامات اندازه ولایت در 3 حالت دست به جنایت زدند، از جمله کارمند مقامات انداز ناظرات انداز در شهر خوجند، کارمند ناظرات انداز در شهر پنجکین، کارمند ناظرات انداز در شهر استرافشان. نسبت این 3 کارمند مقامات انداز از طرف مقامات های حفظی حقوق پرونده جنایت آغاز کرده شده، برای ماهیت هم بررسی نمودن و سودها ارسال شده است. مثلا کارمند ناظرات انداز شهر خوجند در اساس ماده 247 قسم 2 بندهای ب و نسبتش پرونده جنایتی آغاز کرده شده است. دیگراش هم نیز در اساس همین طلبات ماده 247 قسم 2 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان نسبت کارمند ناظرات انداز شهر پنجکین سیدعلی و شریفجان سیدویچ، اینچنین کارمند ناظرات اندازه شهر استرافشان سیدزاده فردوس مدسلی. дар нишасти матбуотӣ ҳамчунин маълумот дода шуд ки новобаста аз мушкилоти ҷой дошта дар нимсолаи аввали соли 2022 нақшаи қисми даромади буҷети давлатӣ ба андозаи 150.9% таъмин шудааст. нақшаи қисми даромади буҷети давлатӣ дар ҳама шаҳру ноҳияҳо таъмин карда шудааст, аммо як намуди андоз, яъне андоз аз арзиши иловашуда таъмин нагардидааст. гузориши мафнушкур ва наимҷон Аюбов барои барномаи иттилооти хабар.